салом алейкум ҳамдиёрони азиз, ба шумо ҳаматон субҳи бовафо 1 сентябри соли 2022 мебошад ва ман ба шумо имрӯз аз чойлоби хонаи худам ангури маникюр фингер яъне президентиро нишон медиҳам ба шумо. Ин аст ангури президентӣ дар чойлоб. ангури президентӣ ниҳоят хуб дар чойлоб мешавад. инро бинед. ман ки навдаш кам буд дар офтоб сӯхт ванай хел. дониста монед ки вақте ки болои ангур кам навда мемонед, ин месӯзад. ана бинед сӯхт болояш. ҷои бе навда, бе барг, болояш барг набуд, офтоб дар вақти сабз буданаш сӯзонд. ана инҷа ки баргаш бисёртар буд, насӯзонд офтоб, чунки барг болояш соягӣ кард. ана ин аст маникюр фингер, яъне ки президентӣ ангури ҷопонӣ. ҳамдиёрони азиз, ин ангур бениҳоят серҳосил аст, бисёр мебандад ва дар вақти пухтанаш вазнин мешавад. хушаҳояш ниҳоят калон мешаванд. ҳамдиёрони азиз, шумо метавонед аз ин ангур ниҳолашро аз ман дастрас кунед, қаламчаашро низ дастрас кунед. соли оянда боз калонтар мешаваду боз бисёртар мешавад. акнун ҳолиам напухтааст. ин як моҳ пас агар хӯред бениҳоят нағз мешавад, ширинӣ хушрӯ мешавад. ин дерпазак аст. ҳамдиёрони азиз, ба шумо ман ангури маникюр фингерро нишон додам. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи мо бошед.